ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтараком, навори имрӯз аст аз мағозаи Гулсара дар бозори Қорвон қарор дорад. Байни 7-8 мешавад. Байни 7-8 дарвоза 3-ум қатор. духтарако дидем ана хеле дуекачаҳои хушрӯи дарозак оварда барои одамое ки ами хеле дуекҳои дароз мепурсиден. мувофиқи талаби шумо да ҳама ҷо 350 сомон, дар мағозаи Гулсара 280 сомон. духтарако сета расветка дорад. ина остинакошон диёр ангор кай болош. духтарако размер ай то 54 мешад, на то 54 пушу ай 46 48 то 54 астай чортай ай 4 расветка буда. духтарако ба WhatsApp шонда нависен адени сурат мепарте 280 сомони нархаш. байни модели омадаи барои духтарако барои студентҳо нигоҳ кунен чӣ хушрувак. аям 5 расветка нархаш чанда ира ирам 280 сомон. духтарако бо ин хеле жемчуг дора, корои дасти украшение кадагия. духтарако бори новинкан духтаро 280 сомон. ирам аму то 50 мехоҳам то 5 иш то 54 иш то 52 размер дора. баъд духтарако Гулсара ни хеле куркача оварда. бинен чӣ хушрака необычная. як ташафрури мо зай назик нишон метем. духтаро бибинен ина бинен чӣ хушру необычный курткача. чанд сомон ай 180 сомон. нархшам беҳади бад нархи дастрас. ай духтаро размери чанд до чанд ай стандарт 48 50 52 мепитона пушон. духтарако нигоҳ кунен чӣ хушракай мех дорад. такшам аҷоиб бовар кунем. ина духтаро 3-4 расветка. духтаро даставка чуноне ки гуфтем дорад. пиҷако чандиан дуекошон ино 300 сомон. духтарако нигоҳ кунен хушракан чанд расветка дора. баъд куркачои на остин калта бе остин мепурсиден ё чанд сомон ай 180 сомон. баъд духтаро ин тункои бе расветкоша нишонте. тункои нав омада духтаро ё бебрука на тоқай не бинен. духтаро чӣ хушру чанд расветка дора. чанд сомон ай 180 сомон. духтарако турецкиан аҷоиб качество то 50 бо ба наздикӣ борои нав меяд. духтаро бо амири расветкош ме то 54 пушако 52 пушакора. духтарако мешавад. не плашовкош не пирсен. духтаро не такрор бозадагиан ё чанди 350 сомон. духтаро плашовкои нав оварда. бинен чӣ хушру 380 сомон. расветкои гирибонаш бинен до расветка снимающий буда. духтарако ина расветкош нигоҳ кунен коричневый. ин расветка духтарако аҷоиб хушру ё мамхеам. ина чанд расветка дора. нархошонам беҳад нархои даст аст. ёш чанди ё амон 380 Гулсара ё амон иш духтарако ма и коротки ва дарозтаре ва иш коротки буда. ё чанди 380 сомон. духтарако нархи окончательный. духтарако размери чанд то чанд мешавад. 4 размера 2 размера то 54 52 пуша хулоса размер доран. духтарако баъд аҷа юбка вай астай чӣ меган ё отдельный будия на не отдельный дадим пиҷак фурӯшед. духтарако и плашовка чанди буд нишон додем 350 сомон. баъд духтарако нижен пичакошон омада. нигоҳ кунед чӣ хушру и свитер буда. духтарако ина вай доран кашилу кучик доран. сета расветка размери 48 50 52 54 да мешад. и чанд сомон 160 сомон. стандарте топ маълуме ки уже кушод мешавад. танавто мақсад удобна мешавад. и версия чи дождикса дуека. духтарако нигоҳ кунед майчика тагишта дора. 160 сомони вариантошон. духтаро ина касе доставка мехоҳад марҳамат суруғара фаҳмондам. ай наздик дидан хоҳем марҳамат ай наздик доставка хоҳем метавонед ай вай кунен ай WhatsApp да нависен. баъд духтарако нихи дуекачои фасон омада 8 расветка дора. размери чанд то чанд ай стандарт буда. духтарако нархиш 200 сомони. нархи дона касе серия мехара арзон мекунем на серия мехара арзон мекунем. сиёҳ фиолетови ба чанд расветка дига ҳастас бо нишон метим. ини дига моделшай духтарако ай 6 да чӣ ном дорад хай духтарако миёмиёва ҳам хеле омадай. духтарако ина расветка шудам бинен чӣ хушру каботи осмонӣ молочни бирӯзови хулоса ҳамаш 200 сомон. 8 расветка буда. духтарако нашоти доставка дар WhatsApp рӯи экран буда метавонен нависен. духтаро бори навай хайна миёмиёва кубиёен. духтарако қа хушру буда. ира бинен 200 сомон. пешакшни хеле санги хамелеон дорад. материалш мулоимак хушру буда. духтаро ина ман мегум шумо бихарен мада махлуа шумо бихарен. духтаро яъне ина аҷоибот хушру ин ранги бирӯзовишам нишонта ай пуштадия борай наздик. баъд духтарако ҷада брюко буда юбко буда. ира бинен юбкош духтар
дуекаш духтарако бирӯзови рангаш хушруд поянакошон манжетик дорад 200 сомонӣ духтарако. Юбко чандия гулкасара? Ина 150 сомон духтарако. Бори новинкаан материалошон мулоимаки хушруд атана меса римен доранд. И рука чанд? Классический овардагем барои коригаро. Ина духтарако. Клёш дорем бо айна ва тариш классикаш дорем. Духтарако клёш буде, классика буде чанд сомонӣ? Размеруш ҳаста 160 сомон. 160 сомон. Баъд духтарако ни дуеко ҳаста нигоҳ кунед чӣ хушрубо. И дига моделшая. Манжет доранд духтарако ям 200 сомон. 200 сомон духтарако размеро стандарт духтарако 4 та расветка дора. 4 та расветка дора духтарако 44 46 48 50 пушта маълуме ки мешавад духтарако ҳами дуеко. Ина духтарако каса юбка дар кори брук дар кори дуека дар кори метавонед ватсап данависед.